سلام و درود خود بر شما دوستان عزیز و подписчикان محترم دوستان سامانه کانال افتا تв مردم یوتیوب مردم دور از وطن و مردم سربلند تاجیک دوستان خیلی که در ابداشکای نوار دیدین در حقیقت BMW سریز با نرخ 35000 سومانی هست. شخصانی که در کانال ما نو اومدین مهمان باشین اگر خواهش مندم لایک و ابونه شدن فراموش نکنین. میتونین که برادر عزیز برای رکلام کردن ماشین های خود یا اینکه خانه باشد کوارتیره باشد مال و محصولات تکنیک ها با رقم های ما میتونین که برادران مراجعت کنین. افتا تv در خدمت شما است. محترم нафарое ки дар Москваский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, борҳои ҷамъкарда дошта бошед, ширкати грузопиревоз ки акаи Хуршеда тавассиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш худом баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо борҳо бурда мешавад Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Руғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалӣ, Калхозобод, Уялӣ, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯӣ мекунанд. мегзарем ба эълони якмон. эълони якмон чиye дӯстон? Opel Astra ки айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. дар ноҳияи Фархор бордорои автомобил қарор дорад. ҳозирашта ҳамин кӯлои бӯстонӣ худ мондаи 95 сол мотори 1.6 бензин газ коробка бошад. механика айни ҳол 32000 нарх карда истодаанд. боз камтар дигар муомила карда мешавад. бордоро ки шахсиятҳое ки нархҳои бераҳмона мекунанд хоҳишмандем хубтар занг назанед. рақамҳои 48086 287 марамат метавонед занг бизанед. ака бинем бордор хуби ин мошина яксола ҳуҷҷат дорад, боз яксолаи дигар танировка дорад. асрафсидани мо ҳолати хуби техникида қарор дорад. мотор, коробка, хадаҳои ҳамаш 100%. агар конкретни харидор бошӣ хати устобиги биёмега боз аз наздик автомобилро бибинед. марамат касоне ки харидор бошед рақамҳоро гузоштагем занг бизанед ҳатман. мегзарем ба эълони дуюмон. Kia Morning. Morning маънои субҳ дорад бордоро. Kia Morning ки айни ҳол дар шаҳри Ҳисор аст. солаш 2015 68000 сомонӣ нарх. шумо бордоро 68000 сомонӣ метавонед ки Kia бихаред. 2015 солаш ҷавон аст, вале ягон чиза гуфтем омадам ки диганаи нест. холи бензин, мотори 1.3 бениҳоят боз камар аз худ барзам ин коробкаш бошад боз автомат. дӯстон коробкаш боз автомат. ду рақам гузоштагем 905 72 72 27 ё ин ки 914 2014. рақамҳо якумаш метавонед ки телефони дастӣ занг бизанед ва шахсоне ки дар Русия бошанд агар дар ватсапш муроҷиат кунед. утилизатсия дорад. ҳуҷҷатш 2 моҳ вақт дорад бо плюс мошин ҳеҷ чиз аз худ надорад. бениҳоят ҳолати хуб. мегзарем ба эълони сеюмон. Hyundai Porter. Hyundai Porter бордор азиз ялакай ба шумо маълум барои чӣ дар кор аст. 2016 айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. моторш бошад мотори ёра бордоро 133 меган. 120000 нарх айни ҳол карда истодаанд. ду рақам аст дӯстон. 983 88 88 87 ва 908 86 87 00. ҳам ватсап яка бологӣ бошад номерои телефони дастӣ яка. мошин вагонае мега 1 моҳ пеш аз Корея омаге растаношка утилизатсия дорад. кондитсионерш боша бордоро ях расход надорад. фақат ҳай мекунӣ кор бурехта боз буд мекунӣ бардорҷон. ба эълони чорумон мегзарем. Opel Vectra A. тозагии мошина мебинем. тана бардоро погеза шиша кардагӣ. солаш 1994 айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд аст. 2 миллион 700 ҳазор сомон нарх. 2 миллион 700 ҳазор сомон метавонед ки Kia бихаред. 2017 солаш 11 солаш 2018 19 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
94 бардору Vectra Ara акамон 39000 путисай 39000 сомонӣ. Бензини холӣ мотори 1.6. ин нархе ки гузоштагиам боз муомила дорад дӯстон. мотори 1.6 коробка бошад механика, дарун салон шахтон дидан, аз берун ҳам мошин намоика кагай айси 4 тарафаш, яъне ки сурат гирифтан пешниҳод. рақамҳои 006 33 05 80 WhatsApp ам дастияка. мошин беҳад зур, чашкош, пломба, вообще чӣ надорам мақсад. ба эълони панҷамон мегзарем дӯстон. эълонҳо ҳоло зиёд ҳастанд, 16 та эълон аст. хоҳишмандам аз аввал то охир тамошо кунед. Opel Astra H 2006 сол, светиш сиёҳ, бениҳоят автомобили хуб, айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 45000 нарх карда истодан, боз муомила, бензин ва газ, мотори 1.6, коробка бошад механика. рақамҳои 929 63 83 83 маромад занг бизанед. светиш бошад сиёҳ, мошин, мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. моторш боша бордро Trisport бе Venus. техпаспорт ва утилизатсия дорад. ҳолатш бениҳоят ҳолати нағз, ходовойшам хуб, ҳуҷҷатҳош 100%. абагрев 30 дилни дора. боз чӣ бигем? боқи монда маълумот метавонед ки боз муроҷиат кунед мадро. мегзарем ба эълони шашмон. Opel Vectra B соли 1998. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, 29500 сомонӣ. нархҳо гуногун ҳастанд мардуро, тамошо кунед мақсад кадом намуди автомобил ба шумо махулад, кадомашта мисол зуртон мераса, харидорӣ карда метавонед мардуро азиз. бензини газ, мотори 1.6, коробка бошад механика. рақамҳои 4 1 22037 метавонед ки шумо бардуро занг бизанед. светиш сабз аст. 184567 километр пробег дорад. мошин дар ҳолати хуб, айни ҳол газ бензин кор мекунад, мотор масъала намехӯрад, коробкаш соз, салон бошад кожазагӣ ва пусидагӣ ҳам надорад. ба эълони ҳафтумон мезарем дӯстон. Opel Vectra B солиш 97 дар Хуҷанд аст. 37000 нарх, бензин ва газ, мотори 1.6, коробка механика. рақамҳои 928 70 97 97 маромад занг бизанед. рангш аллакай ба шумо маълум аст, дигар аст, яъне ки рангаш сирх. пробегш 12345 пробег дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин, техпаспорт дорад, утилизатсия дорад, ходовой ва кузовш зур, мотор, коробка 100%. ана фақат як водител дар кора ки ин мошина бишинава ҳай кунад. ранги сирха бисёртар бо унвон нағз мебинад. ина марҳамат, касе ки зуртон мераса дар Хуҷанд аст. боз муомила ҳамин нархе ки мондагӣ. ба эълони ҳаштумон мегзарем дӯстон. Opel Vectra B. Opel Vectra B соли 1997 дар ноҳияи Истаравшан айни ҳол қарор дорад, дар ноҳияи Истаравшан. газ бензин, мотор 1.6, нарх 35000, коробка механика. рақамҳои 929 41 охириш 4 марҳамат, ҳатман занг зада муроҷиат карда қатитон усто бурда бордоро мошина аз наздик бибинед ва мақолтон бошад бигиренаш. 200,000 пробег дорад. мокри асфалтшам меган автомобила дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. алиш мешавад, боз вариантҳоро мегӯяд мебинем. техпаспорт доранаки. ба эълони наҳумон мегзарем. Vectra C дӯстон. ин Vectra C мон бениҳоят автомобили хубе. дарошад истеъмолдориш хел ки коробкаш автомат аст. боз бар замми ин нархшам арзон. дар Душанбе аст. 2003 сол, 23000 сомонӣ нарх. бинед. бензини газ, моторш камтарак некин калонтар бардоро. 2 ҳаст. шахсоне ки мақсад такси бизаване, агар шумода пакриват намекунад. коробка автомат. ин мошин қати тоза корда мераи миёй. рақамҳои 988 84 84 72 маромад занг бизанед. серебряни свет дора.
холатш бениҳоят хуб. 1 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. ба даҳум эълон мегзарем Opel Vectra 3 дӯстон. Vectra 3 соли 2000 айни ҳол дар душанбе аст. нарх карда истодан 45000. Бензини газ, мотор бошад 2.2, яъни мотор 2.2. Коробка автомат. Рақамҳои 979 44 46 44 маромад занг бизанед. Светиш серебряни бародаро дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор, коробка ходовои 100%. Краскаш тоза, баллонҳо нав, кондитсионери дар тобистони ях мекунад бародаро, дар зимистон гарм, яъне сорошно фурӯхта мешавад. нархе ки 45000 мондаган боз муомила дор бародаро. дар душанбе аст. нарх 45000, 10000 сол. Бензини газ, мотор 2.2, коробка автомат. ба эълони 11 мегзарем. дӯстон хоҳишмандем баҳри ҳамақа меҳнатҳо як дунаи лайк ва як такта подписатсия кардан фаромӯш накунед. аз шумо ҳеҷ чиз намерад дӯстон. чун рекламаи зебо агар хоҳем барои автомобилҳои худтон савдо кардан, маромад ҳам дар ва дам охир бародаро рақамо мондагӣ муроҷиат кунед. Vectra солш 97 дар душанбе 40000 нарх, коробка автомат аст дӯстон. бензини холӣ, мотор 1.6, кам расход, оврасход, яъне рақамҳои 985 86 56 86 маромад метавонед ки занг бизанед. машин айвагон гирифтагӣ айни ҳол дуюм даст аст. гашти се автомобила мега вақте ки аз вагон гирифтем, яъне ки худам айни ҳол соҳиби дуюм соҳиби ҳамин машин ҳастем мега камон. рангаш кабуд, аллакай ба шумо маълум. 40000 нарх гуфтем бародаро. маромад шахсиятое ки интерес дошта бошад занг бизанед. мегзарем ба эълони 12 астраш боаркем бениҳоят. астраша зебош боз плюс и светиш сиёҳ аст бародаро. чуни нарх наво бародаро дар канали Автотаби 24 во мехӯрад. хоҳишмандем фаромӯш накунед лайк ва зангулора задана. ҳатман подписатсия кунед бародарҷоно. 104 дар душанбе аст. 49500 сомонӣ боз ҳатман муомила дорад. бензини холӣ аст, мотор 1.6 аст, коробка бошад механика. рақамҳои 909 88 10 77 ҳам ватсап ва ҳам дастияка маромад занг бизанед. дар кузофи хеҷибек севеш бошад сиёҳ бародаро. 1 сол дига ҳуҷҷат дора. мотор, коробка ходовоиш ишснош бародаро 100%. мошин мақсади гап ки нақс надора. эълони 13 бадане любителои мерседес агар ҳаминҷа бошен дар комментария фикри ақидаи худтона хоҳишмандам бинависонед. ин мошини раисӣ Mercedes Benz C-Class 2006 сол айни ҳол қарор дорад дар душанбе 48000 нарх кардан. бензини холӣ, мотор 2, мотор 2 ровна. касе ки дар ягон завод ягон корхонада агар нав раис шида бошем бардорҷонои ман, ин мошин зеби шумо аст. мотор 2 аст, светиш бошад сиёҳ, дар ҳолати хуб қарор дорад. документҳош ҳам қадар ки пӯчидагӣ, яъне ки бад документ надорад, утилизатсия доране ки. мегзарем ба эълони 14 боз Mercedes Benz V124 агар шинида бошем. ҳам дар шабӣ ва ҳам дар рӯзӣ расм дошта бародаро пешниҳод кардем баҳри шумо. нарх навоҳо гуфтем ку гуногун. касое ки мақсад зуртон қадамашда мераса харидорӣ кунед. дар душанбе аст. 95 соат 54500 сомонӣ нарх. ҳамин намуди мошина. бензини газ, мотор 2.3, коробка бошад механика. серебряный свет, рақамҳои 918 11 95 97 занг бизанед. дар ҳолати хуб қарор дорад. 1 сола танировка, 3 моҳи дигар ҳуҷҷат, яъне ки 3 моҳ ҳуҷҷатш мондаги аст. алиш намешавад, танҳо наличия, боз камтар дигар муомила карда мешавад бародаро. ба эълони 15 мегзарем. гуфтен и якам BMW C-Series гуфт дар аввал, яъне рекламаш кард наёмесай. ина марҳамат дӯстон. BMW C-Series 99 сол дар хуҷан 35000 нарх. бензини газ, мотор 1.8, коробка бошад бародарҷонои ман механика. рақамҳои 980 88 97 77 маромад занг бизанед. светиш бошад сиёҳ, 400000 километр пробег дорад. нархи охир аст мега. алиш намешавад, ягон
танга, яъне ки арзон ҳам намешавад. хоҳишмандем бардоро шахсоне ки дар ҳақиқат харидор бошед занг бизанед. ҳамаи ҷош 1000% хуб аст. Маслан намехӯрад. 1 сол пеш мотори нав вагон кардагӣ мега тамоман обуш намеҷӯша, яъне бардоро. хулоси гап ки мошин бениҳоят нағз. рақамҳои 980 88 97 77 ина боз такрор кардем рақамҳоро. харидорҳо бошад барен аз наздик бибинед. техпаспорташ тамом шудага, утилизатсия дора. шахсоне ки конкретни бошен марамат занг бизанед. ба илони 16 мон мегзарем. Toyota Fielder бардор шумо ягон бор 2014 сола дар нархи 39000 харидорӣ кардаги ҳастен. агар накарда бошем бардоро марҳамат бинен. Toyota Fielder соли 2014 дар душанбе аст айни ҳол 40000 нарх, яъне ки 39000. гибрид аст, бензин қати электричество. мотори 1.5 бениҳоят кам расход. ин автомобил бардоро рулаш тарафи ростай. рулаш дар тарафи дасти рост. ака баъзе худмо мегем чи хеле мошинед рулаш чапанай, не бардоро дар асл бигирем дар тарафи ростай, ростанай. коробка автомобил рақамҳои 985 75 45 50 охираш метавонед ки шумо занг бизанед. хоҳишмандам бардоро баҳри миннатҳои якдонаи лайкҳоро фаромӯш накунед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. барои чунин реклама кардани мошинҳои худ ё ин ки хона боша бардоро молу маҳсулот, техникаҳо ва квартираҳо барои ҳамкория мардорои азиз метавонед ки муроҷиат кунед. ба шумо ташаккур мегӯям то ҳамин дам бо ман бадед навора тамошо кардани қадре кана аз ин мардоро миннатдор. то навраҳои оянда худо ёрмадагортон бошад. паноҳтон ба худо.